шабакаи Темур Медиа тақдим мекунад. бар асоси иттилои дарёфтӣ аз хазинаҳои билетфурӯшии душанбе арзиши билет ба шаҳрҳои гуногуни Русия аз фурудгоҳҳои Тоҷикистон то фаро расидани соли нави милодӣ 2500 сомонӣ буд, аммо ҳоло 8000 сомонӣ аст. барои намуна арзиши билети хатсайри душанбе Москав барои рӯзи 4 март ки ширкати Somon Air анҷом медиҳад 8445 сомонӣ аст. дар маҷмӯъ ҳамаи парвозҳои ин ширкат дар моҳи март барои мусофирон аз 8000 сомонӣ камтар нарх надоранд. ҳарчанд пас аз боло рафтани арзиши билетҳо мақомотҳои ҳавонавардӣ ҳанӯз дар миёнаҳои моҳи январ ба мудирони ширкатҳои русӣ мактуби расмӣ фиристода буданду талаб карда буданд, ки нарх фавран поин оварда шавад. онҳо дар мактуб боло рафтани нархҳоро беасос дониста буданд, вале бо гузашти як моҳу бештар аз ин мактуб вазъ бидуни тағйир боқӣ мондааст. аммо 17 феврал оҷонсии ҳавонавардӣ ба ширкатҳои ҳавонавардӣ такроран мактуб фиристод ва талаб кард, ки аз ин ба баъд нархи билетҳо бояд ба ин ниҳод мувофиқа шаванд. дар мактуби оҷонсӣ ҳушдор медиҳад, ки аз ин ба баъд ҳамаи хатсайрҳои дархостшаванда барои мавсими тобистон 2022 танҳо пас аз баррасӣ мешаванд, ки тарифҳои таъиншуда барои хатсайрҳои мазкур низ пешниҳод шаванд. оҷонсӣ он замон аз гузаронидани як таҳлили бозор барои ширкатҳо ҳадди ниҳоии арзиши билетҳоро $500 барои ҳарду тараф таъин карда буд, аммо то кунун нархи билет дар масири Москав болотар аз 8000 сомонӣ боқӣ мондааст.